Салом алейкум. Салом алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хайр, бачаҳо ҷамъ шуда якбора мавзӯъ аз сутара сар кунем иншоаллоҳ. Салом алейкум. Салом. худо ба шумор мешавад раҳмат. Салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бардорон. Ман ҳастам бо шумо доктор Берӯз. Чун ҳамвақта чире ки мехостед ин иншоалло ки рӯзои ҳама рӯза кӯшиш мекунем ки дар прямои эфирӣ бошем. Мақсад билетҳое ки ҳастанд мо билетҳоро фурӯшем. Бародари азиз, илтимос бародарон, хоҳиш мекунам аз ҳамаи шумо 2000 дона билет монда, 2000 дона билет ва ин шанс дар организот як бор мешавад. Ман билетҳоро фурӯхта дидам бародарон. Илтимос хоҳиштон мекунам, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам билетҳоро харидорӣ кунед. Билетҳоро мо фурӯштем. Вақте билетҳоро ман фурӯхтам, иншоалло ва раҳмон ки ҳамон теъдоди билетҳо 2000 ба 2000 то метавонед тавобати бепул мекунед ва стоматология ва оператсионта бепул мекунед. Ҳамин одамое ки мақсад ман ҳамин 2000 одам вай новобаста ва кадом ки ҳаст нест, ҳамин тавобаташро ман бепул мекунам иншоалло ва хизматшон мекунам. Мо дастгиришон кӯмакшон мекунем ин бародарон. бовар мекунед намекунед. ба ҳамаи мо шумо маълум аст, мақсад дидастем ки дар интернет ё ки дар мисол конкурсбозо мақсад вақте ки конкурсбозӣ мекунанд, масалан ҳамин як коре ки абишаб мекунанд, ҳамин як мошина ё ки ду мошина ба ҳамин ҳар як касам додан метавонанд. Мақсад ҳамин манам ки бошам мисол ҳамчун як новичок дар соҳаи мақсад медисина иншоалло ки кӯмаки шуморо хуб мерасонам. ва ҳамарӯза бародаро ба ман муроҷиат мекунанд оиди бемориҳояшон, мақсад оиди мисол оператсия, мисол гурда, мисол геморрой ва дигар бемориҳо, оиди бемории простатит ва дигар ғайра бемориҳо. Бародарои азиз, мо ҳамаи мо шумо метавонем ки мақсад ҳамин мисол мушкилҳоро ҳал кунем. Масалан худат инама дигар метавонем ки мақсад билетҳоро харидорӣ кунем. Ман медонам ки вақте ки пул медиҳӣ ба як каса беҳад мушкил аст, бале мушкил аст 2000 додан масалан. Лекин пасон ба мо фикр намекунем ки масалан ҳамин 2000 то масалан рафта дара ёрдам мекунад. Ба худо қасам мехӯрам, қасам ба худо ягона мехӯрам. ҷойро ман кушодагастам, ҷойи калон аст, мақсад 300 квадрати метр, мақсад аз сабаби инструмент, без ягон чиз, мақсад ҳамон ҷо хеле мондагӣ, ман намедонам чӣ кор кунам барои. Ман рост гап фикр мекардам ки то ин вақта мақсад ҳамин чизоро ҳамаи абардуро ман мехарам худам ки вале афсӯс натонистам. Ман уже муҳтоҷ ба ҳамин шумо шудагем бародари азиз. Илтимос бародари азиз, ҳамин кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, мақсад ҳамин аппаратура мо мақсад чӣ кунем, мисол харидорӣ кунем. Мақсад билетҳо 2000 дона аст, мақсад билетҳоро мақсад ман кӯшиш мекунам ки 2000 дона масалан 2000 фурӯшем шуд. Ҳамин 2000 дона кадоме ки успеҳ кард мақсад харид, иншоалло ки ҳамон одамо мақсад ман тавобатшон бепул мекунам, ҳам хизматшон мекунам. Ба номи худо қасам ки худшон дам мегиранд. Ман бовар дорам, барое ки ман мақсад на акае дорам ки бигӯям ки мақсад ака дорам, ман мисол ба акам мекунам, на додаре ки дорам ки мисол бигӯям ба додарам мекунам. Ман иншоалло холисалло барои шумо мекунам. ва агар шумо аҳамият дода бошед, нисбати ман дар интернет як мисол як-ду сухан кардагӣ буданд ки ман як каби мақсад ман мисол ҳаром хӯрдам ё ки ин ва ин не. Бародари азиз, ман иншоалло ина ман доказат мекунам ки масалан ман мисол бо факту далеле бо ҳама чиз масалан ман чӣ хел ёрдам мекунам, чӣ хел ман бо ин роҳ ман иншоалло кӯшиш мекунам ки бародарон ёрдам мекунам, кӯмак мекунам. Баъд мисол одамо ки нисбати ман видео карданд, оно худшон мефаҳманд, медонанд ки мақсад ман чӣ хел ёрдам кардаастам. Албатта ки ба ман беҳад мушкил аст ки масалан ман мисол худам тоқ қай мақсад ягон кас мисол барам наистода буда ки ака мақсад ҳамин аппаратура биё мехарем. Ман барои ҳамин мақсад истодам, фикр кардаастам ки масалан худованди мутаол мӯъҷизаи худро ба ман бофарда, мақсад мо ҳамин коре кунем, кӯшиш кунем ки мақсад ҳамин аппаратура харидорӣ кунем аз ягон ҷо. Ва барои мисол як
мавзӯи мисол барои як мавзӯе ки фоидаовар аст, масалан барои монтаж кардан, барои ина мисол ютубда гузоштан бениҳоят вақт дар кор аст. Аз сабаби вақтҳои мисол вақт набуданом масалан ман кӯшиш мекунам ки ну ҳамин қадр дер видеоҳо намебинам, вале мо вақте ки билетҳоро эълон кардем, бародари азиз, кӯшиш мекунем ки билетҳоро тез савдо кунем. Дӯстони азиз, бародари азиз, илтимос аз ҳаматон хоҳиш мекунам ва илтимос кӯмак кунед, дастгирӣ кунед. Иншоалло ки ман шуморо хуб дастгирӣ мекунам. Ва мисол бисёр бародаро блогерое ки ҳастанд ки масалан мегӯянд ки мо кӯмак мекунем, мо дастгирӣ мекунем. Дӯстони ина шахсан ман ина мисол барои хизмати бародарои азиз масалан бемор мешаванд, касе мешаванд меғалтанд, як кас биёяд гӯяд ки яка доктор ина ман таро ёрдам мекунем, мегӯем биё хизмат мекунем, ина билетота фурӯш масалан. Ягон касе наомадаи дар ман мисол ягон гапи зиёдтарам задагӣ нест. Дӯстони азиз, бародаро, илтимос кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, мо масалан ҳамин корро пеш барем. Бинависед дар WhatsApp, бинависед чӣ саволое доред, барои кадом мавзӯъ, барои чӣ фикру ақидае ки доред шумо, нависан гиред. Иншоалло ки ман ба саволои шумо ҷавоб мегардонам. Ҳама вақт кӯшиш мекунем масалан дар хизмати шумо бошам. Бисёр ҳафтаи мисол 2 ҳафтае ки гузашт, бисёр бародаро ба оиди дандонҳо занг заданд. Масалан акай доктор мақсад дандон канда дар кор, пломба кардан дар кор, инвай ё ки бемори дандон дорам, инвай бародари азиз, масалан мо стоматологи нормале наёфтем ки масалан бародаро баранд бо нархҳои арзон хизматшон барасонанд. Барои ҳамин бародаро ма уҷи аллакай стоматологи худмона дорем, врачи узист дорем, масалан уролог дорем, детский уролог дорем, андролог дорем, номзади илми врачи номзади илми тиббам дорем. Илтимос бародари азиз, биёед кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, да масалан ҳамин корро пеш барем. Проекте ки ман кардаам, ҳамин проекта иншоалло пеш барем. Ва ҳамае ки коре ки кардаастам, ман барои шумо кардаастам. Розига ба худо қасам, ман барои шумо кардаастам. Кӯшиш кардаастам ки масалан ҳамин корро пеш бараварам. Мақсад ман врачам, мақсад ман иншоалло ки ман дигар ягон профессия дига надорам. Масалан ман операция кардан метавонам, табобат кардан метавонам. Мақсад ин кори хубиро ман кардан метавонам иншоалло. Ва масалан мо мутахассисем. Барои мутахассис мисол бисёр чӣ кардан дар кор аст. Масалан чизҳоро пешниҳод кардан дар кор аст. Дӯстони азиз, почти қариби ҳамарӯза ман мисол дар хати эфир мешавам. Илтимос кӯмак кунед, дастгирӣ кунед. Масалан ҳамин билетҳоро мо савдо кунем. Билетҳоро ҳоз ман менависам дар поёни комментариям ва аз комментариётатон мехонам бародари азиз. Ассалому алайкум доктор Сози хубӣ, худо бошад. Ҳусниддин Каримов, салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чӣ хел акаҷон Созин, худо бошад ки раҳмат мешавад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар ба пеш Али Эҳромов, саломат бошед дӯстои азиз. Ватандош, салом Шерина. Ва алайкум салом. Зинда бошед доктор. Ва алайкум ассалом. Саломат бошед шуморо. Ман бояд анализи хуб бояд спорам. Вот видите, ина бародар азиз, ина бародаро мақсад бояд анализ биспоранд, ё ки барои анализ спермограмма, ё ки барои мисол вуҷуд кардан, барои ҳомиладорӣ, ё мисол барои оилаҳошон, барои дигар ин чизҳо. Аз сабаби чизое ки мо ки надорем, масалан бародаро мераванд ба нархҳои қиммат дар онҷо мисол чӣ мекунанд, анализ меспоранд. Як ҳафта пеш як бародар ба ман занг зад, оиди мақсад дандонаш дар мекард. Вақте ки мисол худаш рафт як ҷои рӯсо, мақсад 20,000 гуфтагӣ буданд. Ҳарка албатта ки агар мисол миллионер набошад, ба ӯ мисол 1 сум 2 сум мисол зурат намерасад. Барои ҳамин ки бародари азиз, ман ба худо қасам мехӯрам ки шӯхӣ нестае, ин ҷои шӯхӣ нестае. Мақсад бидроед дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. Иншоалло ки манам шуморо хуб дастгирӣ мекунам. Так. Номери WhatsApp 915 398 32 68. Сбербанк банан
Так. Короче, бародар азиз, номери WhatsApp инҷа поён аст. Агар дар WhatsApp binависед саволи чӣ саволе ки доред, ман ба саволи шумо ҷавоб мегардонам. Яки Сбербанк ҳастад. Ва барои чӣ ман охирон бор билетҳоро бас кардам, 5000 доллар билет мондагӣ будем. Мо унҷа аллакай ҷойи хубмона кушодагӣ будем. Масалан дигар бародаро занг задан гуфтанд акай доктор мисол лозим метавонад ки масалан ба ягон тира мисол ба ин билетфурӯшӣ ягон гапи безе битишам масалан. Ман мушкил бас кардагӣ будам. Унҷа аллакай муддати 3 моҳ 4 моҳ мешавад ки масалан мера ман унҷа аллакай сар кардам. Дӯстони азиз, бародари азиз, кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, ҳамин билетҳоро савдо кунед. 2000 ай 2000 мисол ба 2000 намар боис мешавад, на то боис мешавад. Ҳеҷ маҳал бародаро зато кори хубӣ мемонад. Зато кори хубӣ мемонад. Ҳамарӯза кӯшиш мекунем ки дар хатти тамос бошем, дар мисол дар прямой эфир бошем, билетҳоро савдо кунем. Билетҳоро ҷо аллакай иншоаллоҳ ки ҷо бародаро харидорӣ кардаанд ва бародарое ки мақсад шумо харидорӣ мекунед, илтимос дар WhatsApp ҳамун чекша партов ном фамилията бинависро партовда, мо мақсад номнависат кунам. Барои ки кори ҷиддия ҷо аллакай ҳамин YouTube ҳама факт далеша иншоаллоҳ ки через ҳамин YouTube хитон мебиёд, хитон мебинем факт далеша. Барои ки мо вақте як ҷо кор мекардем, оиди мисол беморон мисол кор мекардем. Он ҷо камтарак хизматрасонашон қимат кард. Аз мо сабабе ки мисол хизматрасонаш қимат кард, ман рост гап дига натонистам масалан бародаро хизмат расонам. Мисол барои чӣ? Барои ки қимат ва бародарони мо не розыгриши нест бародар. Ин розыгриши нест, ин розыгриши нест бародар. Ин мисол ба 2000 мисол билет мақсад ман иншоаллоҳ ки стоматологията ва операсията вақте ки ту мебиёй иншоаллоҳ ман тавбат мекунам ва муддати 1 сол якним сол бо пулитра бармегардонам. Мақсад бо метавонад дар дастат зато айта мемонад мисол тавбатот қади стоматологият бепул мешавад. Ман медонам ки кори қиинай, кори мушкилай, вале ана ман ин корро ба гардан мегирам. Ба он хотире ки мақсад дигар бародарое ки миллионер буданд, хичнээн пулдор мегирифтанд, масалан мегуфтанд акай доктор мо туро кӯмак мекунем, масалан намедонам чӣ гап шуд, масалан айбан чӣ гузашт. Мисол хайр ки ман дига нахостум. Мисол дига зангшо назадам. Вақте ки одамизода бисёр баъд занг занӣ, уҷо аллакай фикр мекунад ки мақсад мисол ту барои пул занг задӣ ё ки барои дига ин вай занг задӣ. Ҳамин сабаб ман кӯшиш кардам ки ҳамин мисол чиза тариқи шумо мисол кунам. Ҳамин 5530 чанд подписчикай мисол иншоаллоҳ ки мо метавонем ки ҳамин через ҳамин подписчикаи худмон масалан ҳамин корро мисол фаъол гардонем. Ва ман медонам ки бисёр бародарои мо шумо мисол оиди мисол розыгриш, оиди конкурс мисол уҷа аллакай ира розыгриш мефаҳмад. Ин розыгриш нест бародаро. Ира шумо дарк кунед. Масалан 10000 вақте ки ту мепартоӣ, вақте билетҳо тамом шудан, ман аппаратура вақте мехарам, ҷо ма куҷа кишодам, стоматология ма қатъи оператсиони нест. Давай литсензия дар кора, аппаратура дар кора, мисол духтуро врачо ман бояд ки кор кунам. Дар аввал мисол 10000 доллар билета 10000 одам масалан 10000 рубл. Дар ҳавай мақсад худат мебиёй, мисол тавбатот бепул мешавад. Вай мақсад ман стоматология масалан, вай ман чӣ хел айкиҷо масалан мисол чӣ кор мекунам ки барои ки хидматрасон бепул мекунам. То масалан ҳамин касали ВИЧ, СПИД, гепатит, сифлис ин вай надошта бошед, масалан меёд дигар тавбатот бепуле. Ман ира пешниҳод мекунам иншоаллоҳ барои подписчикои худам. Иншоаллоҳ. Барои ки масалан ман бисёр бародаро хати занг задам, суҳбат кардам, оиди реклама кардани бародаро. Ман гуфтам ки бародаро азиз биё реклама кунед, дастгирӣ кунед, кӯмак кунед, ки мақсад хай бародаро хизмат кунед, кӯмак кунед. Ва бисёрашон суми калон ростгап ки пурсиданд, ман ростгап ози шароити ки мисол пули калона ман надорам. Масалан як суммаи гуфтам ки масалан ҳамун пула ман надорам. Барои ин бародаро азиз, ман мисол аввалш такя ба худо дорам, дуюмш такя ба шумо дорам ки масалан кӯмак кунед. Ҳеҷ чиз нест барноми худо хоҳад. Ҳамин 10000 агар дар Москва бошем, мебироем як бор мисол ҳамин метрополис мегирем, уҷо мебироем ки нестай. Барои ин бародари азиз, иншоаллоҳ зато ман қатъи вомехӯрем, иншоаллоҳ ман қатъи суҳбат мекунем, иншоаллоҳ ва раҳмон қатъи бо ҳамун 10000 ҳамин муддати як солда иншоаллоҳ ва раҳмон 2000 одама бо 2000 ҳамқат ба ҷои 10000 ёрдамшон мекунем иншоаллоҳ. Ва илтимос бародари азиз, кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, ҳеҷ гап надорам.
و برادر عزیز یاد نمره را ما می‌نویسم التماس بنویسید رها کنید برادر رو پرسیدید 32 68 номер телефона нависта. Салом алейкум. Беҳтарин ака бо ягон блоги гап занем беҳтарин мешавад. Ва бародари азиз, ман рости гап ба номи худо қасамай, ман ака барои чӣ мақсад бурмадам масалан ин чизро ба шумо хотир расон карда ҳастам. Масалан барои ҳамаи блогерҳо қади суҳбат кардем. Масалан хеле бародарои буданд ки ман мисол бародаро намехоҳам ки масалан мисол хай худам намехоҳам да на самом деле. Ва дигар бародарое ҳастанд ки масалан мисол пули калон гуфтанд. Шаъс води медонед ки масалан ман ҳам худам кор мекунам. Ҳозир шумо замонаро медонед ки масалан чӣ замона аст. Масалан ман пули калон ки гуфтанд, аз сабаби пули калон ман надоштам рости гап. Ҳамин сабаб ман натонистам бо бародаро чӣ карда. Так. Узри бисёр бародар азиз ки нест шуд як бора. Барои ҳамин бародар азиз масалан аз сар подключат кардем. Так бародарои азиз, бародарони гуфта гапаму як бор ки азизу қанда. ва бародари азиз, ман аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки мақсади ин аст шумо масалан розеро гӯши нафаҳмед. Ин розеро гӯши неста. Ин кори ҳақиқия. Масалан мисол бо 2000 ки мақсад худат мисол мо да перевод мекунем. Ман мисол дар ҳамон пуле ки мақсад шумо ҳаста мисол дар 2000 рубл мақсад 2000 дома ҳамун чиза аппаратура ман харидорӣ мекунам. иншоалло барои ҳамон одамо ман бепулиш мекунам ва ҳамон пулта бо бармегардонам иншоалло. ира шумо мисол илтимос ноҷон нафаҳмед. Ҳеҷ гап нест. Мисол дар медисина дар тамоми давлатҳо ин ҳамааш ба пул аст. ва барои чӣ ман ин гапро гуфтаастам, ман муддати 2 рӯз мешид ки ман худам бемор будам. Рости гап вақте ки бемор будам ман худам шахсан бениҳоят сарам дард кард. охир рост гап ман худам ки бемор мисол худам духтурам, вале ман мисол дигар духтар дард кард ки ман тавбат кунам. Мақсад дору кул ин чизро ман мисол худам карда наметавонам хидмат кунам. барои ҳамин бародари азиз илтимос аз ҳамаи шумо хоҳиш карда мешавад хидматҳои худтонро барасонед. иншоалло ки моро дар хизмати шумо иншоалло бачаҳон. Так. бародари азиз бидурои саволотро бинависед ку як бор салом алейк бинависед ку як бор ҳама каса то саҳар шояд ками видеои мана мисол 100 будам ё 200 нафар тамошо кунам. вале илтимос бародари азиз аз ҳама шумо хоҳиш карда мешавад бидурои лайкотонам бигзоред, кӯмак кунед, як бор шери нар шавед, шери нар. ва ҳака дар ин замона равоз шери нар кам шудагӣ аст. иншоалло бовар дорам ин подпискаи худам бовар дорам ки кӯмак мекунанд, дастгирӣ мекунанд иншоалло. бародари азиз, ман медонед барои чӣ ман ин гапро гуфтаистам? Барои он ки мақсад шумо вақте ки аз як ҷо ба дигар ҷо вақте ки шумо пеши ман мебиёед, шумо инро фикр кунед ки масалан всё равно шумо агар пеши ман мебиёед пеши дигар касе мебиёед мисол ҳамон расхода мекунед. чӣ мешавад ки масалан шумо ҳамин мара кӯмак кунед? Мисол барои приём қабули ин чизро ман мисол барои ҳамон одамое ки билети харидагианд бепул мекардам. ман хеле хизмате мекардам. ба номи худо қасам ягон бор дидагӣ нест. ман мегӯям ҳамин корро ман вақте ки бикунам ҳамин корро вақте ки ман бикунам ягон кас кардагӣ набошад. Масалан ҳамин корро кӯшиш кардаастам. шумо медонед ки
барои як кора кардан бениҳоят заҳматҳо мекашӣ, бениҳоят солҳои тӯлонӣ азоб мекашӣ. Где-то як сол, як нисф сол пеш ман мегуфтам ки мисол клиникаи ман мекушам, вале уҷо аллакай барои беморон ҷо кушодаги ҳастем. Аз сабаби сантехникиш камтараки мисол душворӣ дорад. Ҳамин сабаб масалан мо камтарак кормо ақибнишинӣ карда шуда. Барои ин бародари азиз кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, лайкотонро бигзоред. Масалан бародари азиз, бародаро, бидоед дар ватсапам бинависен. Кӯмак кунед, масалан лайкотонро бигзоред. Ҳар як видеое ки ман дорам, масалан видеоро бидони як бори лайк бигзоред. Масалан видеое ки масалан ман саҳар омодагӣ будам, ин видеоро мисол бемории варикоз расширение, ин беморӣ аллакай дар мардҳо мешавад ва нисбати мардҳо дар занҳо дида мешавад. Масалан инро ман бениҳоят кӯшиш кардам, заҳмат кашидаги ҳастам. Масалан видеоро ба гуфте худам мисол монтаж кардаги ҳастам, вале он видео масалан бениҳоят заҳматҳо кашидаги аст. дӯстони азиз, бародарои азиз, бидони лайк бигзоред. Видео бениҳоят лайки ками бад гирифтаги аст. Чунки ман бо шумо ангушти ҳайрат мегазам ки масалан шумо видеое ки барои манфиати шумо ман кӯшиш кардам барои шумо гузоштам, албатта ки лайкҳои ками бад гирифтаги аст. Так. Ҳозир мебинем видеои варикоз расширение, як видеои мондагӣ ҳамин 27 лайк гирифтаги. Инро бародаро лайкотонро бигзоред нахалат. Ҳар як видеои маро лайк бигзоред. Мисол вақти шумо лайк мегзоред, аллакай видео уҷо аллакай пеш меравад, пешрави видео тез мешавад. Номон, салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Лутфулло Мирзоев, салом алейкум доктор. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Так. Шерина, саломат бошед. Лайка бигӣ, муҳоҷир мазлум, саломат бошед. Короче, бародарои азиз, мо ҳар рӯз кӯшиш мекунем дар эфир бирем, масалан билетонро фурӯшем. 115-398-32-68 Сбербанк WhatsApp. Бародари азиз, дар ҳамин ҷода масалан номери телефони ман аст, масалан WhatsApp аст. Мисол ҳам Сбербанк WhatsApp дорам, масалан Сбербанк бо номи Бероҷанов. Ин номери канали дуюми ман аст. Масалан метавонед шумо мисол дар дуюм каналҳо мисол подписатсия кунед. Так. Ман дуруст гап аз сабаби кам даромаданам мисол активни канал сӯз шудаги аст. Кӯшиш мекунем каналро бо мебардорем иншоалло. Ва дар YouTube бисёр мисол каналҳое аст ки масалан медоред тамошо мекунед. Масалан он каналҳо масалан барои чиз аст. Ман намедонам ростан, то ҳозира ман нашнидам ки масалан ягон касе кӯмак намедастгир кунад. Мегӯянд ки вақте ки як касе дастгир мекунӣ, кӯмак мекунӣ, то бояд аз ҳамон хайр бояд ягон касе бояд сухан нагӯӣ, вале бояд гуфтан дар кор аст. Бояд нишон додан дар кор аст. Бояд худтан дар байни ҷомеа активни нишон додан дар кор аст, бародари азиз. Ва бисёриётон пеши ман вақте ки мебиёед, масалан мебинам ҳол зори шуморо ки масалан шумо шароитон суст ҳастанд, масалан ман дилам месӯзад. Барои ҳамин бародарои азиз, ҷои кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, хуб мешавад. Алло. Алейкум салом. Бале, манам.
парту дорем? ва як бор аввал чӣ кардан дар кора? Як бор дидан дар ко давлен дидан дар кора, баъд панос бисёр дорем? Панос. Фаҳмо. Шумо дар куҷо қарор доред? Хуб. Фаҳмо. Иншоалло ҳаволи мисол баъди прямои эфир ман ҳада дору бинависам. Фаҳмидӣ? Ягон дору қабул кардаги будӣ мисол? Мгм. Мгм. Барои сардардӣ масалан нигоҳ кун. Барои сардардӣ аввал як бор давлени дасти санҷидан дар кор. Мисол давлени чандай. Баъд аз давлени масалан мисол як бор осмотр гузаштан дар кора. Масалан бисёр аммо. Ҳозир ман чӣ мекунам иншоалло? баъди прямои эфир мисол қадри суҳбат мекунем иншоалло, баъд дору ҳолата иншоалло менависам дар WhatsApp. Майл аст? Барои ки масалан аллакай ман мисол кӯшиш мекунем ҳамарӯза дар ҳамин прямои эфир бошам, билетҳоро савдо кунем тезтарак. Хуб аст. Пага иншоалло мавзӯро ва як видеои короткое мегирем. Мисол мавзӯро дар бораи бемории варикози расширения масалан савол-ҷавоб мешавад. Ман мисол онҷо ба савол-ҷавоб ва ҳисоби ҳамун доруро хӯрдагӣ мисол ҳамин дору ҳамин ҳисоби дору мешавад. Масалан ҳамин ҳисоби дору ишонаш мумкин аст. Иншоалло ки баъд ман иншоалло як дору уколот менависам. Дору уколот менависам. Иншоалло хуб мешавад. Ягон фарқ накард. Насоҳати зиёд нашавад иншоалло. То ҳам вақте кадом бародарое ки мисол дору укол нависем, иншоалло ҳамаш хуб шудагиа, саломатишон хуб шудагиа. Хуб. Хуб майли. Так. Дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, пагон насиб боша мавзӯъ дар бораи варикози расширения саволу ҷавоб мешавад. Баромад саволҳои худтонро дар инҷо менависем иншоалло. ва ҳамарӯза кӯшиш мекунем ки дар прямои эфир бошем, дар хати эфир бошем, саволҳои шуморо ҷавоб гардонем. Кӯшиш кунем ки ҳамарӯза ҳамон лексияҳое ки ман тайёр мекунам, масалан ба забони русӣ, ба забони тоҷикӣ мегардонам. Рост гап ба ман камтар мушкилтар аст, барое ки ба забони русӣ хондагӣ ҳастам. Аз забони русӣ ба забони тоҷикӣ перевод кардан бениҳоят камтар мушкилтар аст. Через Яндекс инвай қати масалан перевод мекунем, камтарак мушкил ба ҷо меорад. Ман кӯшиш мекунам ки мисол ҳамин мавзӯъро мисол ба забони тоҷикӣ бо шумо суҳбат кунам. Мисол ҳамароз саволои шуморо ҷавоб гардонам. Ва шумо пагон насиб боша где-то соатҳои 9-10 дар хати эфир бошед. Иншоалло кӯшиш мекунам ки саволи шуморо ҷавоб гардонам. Мавзӯъ дар бораи варикози расширения, яъне васеъшавии венаҳо. Ҳозир айни замон бисёр модарон, бисёр бародарон аз ҳамин беморӣ
мисол азият мекашанд, ранҷ мекашанд, масалан бисёр дардо бисёртар пайдо мешаванд ва на ҳамаи дардоро мефаҳмад ростият. Ира бояд барои ин дарда фаҳмидан хеле бояд духтури мисол опыт доштан дар бораи масалан ин як мавзӯъ ва мавзӯи дигар масал ин аст ки мавзӯи оиди бемории грижа позвоночника масалан мисол дар байни ҷавонон машҳур шудагист бениҳоят бародаро азият мекашанд ёки мисол вақти МРТ мекунанд масалан дар ҳамонҷо бисёртар нишон медиҳад ки грижа позвоночника ва дар ин бора иншоалло суҳбат мекунем ва хоҳам гуфт ва шумо аз шумо илтимос хоҳиш карда мешавад ҳамчун бародарово мисол хоҳиш карда мешавад ки бидроен мисол лайкҳои худтонро бигузоред ва чуноне ки шумо мегуфтед ки ака доктор масалан камтарак мисол сӯз гап мезанем уҷа аллакай сӯз гап занӣ ёд гирифтага ҳастем ва кӯшиш мекунем ки ҳамарӯза дар хати тамос бошем ва прямой эфир бошем билетҳоро савдо кунем бидроен билетҳои моро харидорӣ кунед кӯмак кунед ва 2000 дона билета масалан тезтар савдо кунем ва шумо вақте ки савол метиҳед вақте ки масалан бемор ҳастед уҷа аллакай пеши мо биёед масалан шуморо кӯмак мекунем иншоалло худованд мисол моро барои он қабул фармуда ҳастем масалан як кӯмаки бародароро карда мекунам. Ман намедонам рост гап бисёр бародаро масалан духтурро мехаранд масалан пули калон медиҳад ки ҳамин духтур як мисол хизматша бикунад масалан ҳамаи аппаратҳо ҳама шароитҳоро муҳайё мекунанд вале ман бисёр хестам бо шумо муроҷиат карда ҳастам дӯстони азиз бародаро масалан ман мефаҳмам ки мисол пул додан ёки пул перевод кардан ба як кас мушкил аст вале ки на ки масалан дар инсон саломатӣ ҷойи аввал намеистад саломатиро харидан дар кора эҳтиёт ёд як больница рафтагӣ будам масалан дар душанбе вақте ки дар кардиологический центр вақти душанберо қарабода медорем наистагие ки эҳтиёти дил аз ҷавонӣ масалан вақте ки аз ҷавонӣ эҳтиёт кардӣ ва ҳамарӯза масалан ташхисҳое ки масалан ҳаст во времяги гузашти уҷа аллакай ҳамин саломатии худат бениҳоят хуб мешавад ва ман ҳамчун як мутахассис гуфтаистам бародарои азиз бидроен кӯмак кунед дастгирӣ кунед бовар мекунем ки ин канала масалан муддати аз соли 2019 то ҳозира масалан бениҳоят бо заҳматҳо масалан 5000 шудагӣ ҳастам ман намедонам ки масалан сабаби подписация кардан чӣ бошад вале иншоалло ки мо ба ҳама бародаро рафтуомад дорем мисол ягон кас хати мисол муноқишаам кардагӣ нестем ва кӯшиш мекунем ки ҳамарӯза дар хизматшон бошем ва дигар бародарон мана хуб медонанд бидроен кӯмак кунед дастгирӣ кунед масалан видеои моро дастгирӣ кунед ақаллан лайкшо гузоред просмотр кунед дар мисол видеои мо пеш раванд сабаби пешрафтани видеои ман аз шумо вобастагӣ дорад вақте ки ман як чиз мешавам масалан ман як ки доктор беҳрӯз мегӯянд ёки ибни сино мегӯянд вақте шумо кӯмак кардед аллакай бидонед ки масалан бо ёрии шумо бо хизмати шумо шидастед ва агар мисол ягон бародар як кӯмак кунад дастгирӣ кунад ва мисол оиди реклама кардани канал албатта ки мисол мо миннатдор мешавем ва мисол дастгирӣ мекунем мисол ҳамин хеле масалан вақте ки як касе дастгирӣ кардӣ кӯмак кардӣ он кас ҳам мисол агар мисол шири модар хӯрда бошӣ я мисол камтар ақл дар ҷойш хуб бошад албатта ки одам мисол тара ёрдам кардан метавонад дӯстони азиз бидрои илтимос кӯмак кунед фақат танҳо ва танҳо он бародароне ки мақсад хуб дарк мекунанд оиди бемориҳо ва илтимос мисол вақте ки дар комментария вақте менависед калимаҳои хуб нависед саволҳои хуб нависед мисол ман мефаҳмам бисёр бародарон масалан медонанд духтурҳоро ҳар гап мегӯянд масалан суханҳои безеб мегӯянд ба фикрам ки мо инсон ҳастем албатта ки мо тоҷик ҳастем пери очередь мо мусулмон ҳастем алҳамдулилла масалан гапҳои хуб задан дар кор ман кӯшиш мекунам ки рафту омада байни бародаро байни дар ҷомеа хуб бошад масалан хизмати ман хуб расад барое ки мисол рӯзҳои охир бемор бисёр шуда истедам рост гап медонед ки мо аллакай дар байни мисол дар коронавирус мисол дар байни мисол
беморо ман будам, рафту омад мекардам. Шояд ки бемор шуда будем бесимптом нагуфтем, аммо аслаҷнии мисол оризаҳош баъд баромадааст. Ман шояд ҳамин фикр мекунам ва шуморо метавонед дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. Аллакай рӯзка манам наметавонам времяи шуморо бигирам, вале кӯшиш мекунам ки як сухани хубам бизанам. Мисол як сухани ман, аз як сухани хуби ман масалан шумо баҳра гиред. Масалан ақаллан мисол рӯзое ки ман медорам бузургоен масалан видеоро тамошо кунед ва дар хатти тамос бошед. Кӯшиш кунед ки мисол ҳамин суханои ман мисол як манфиат биёрад. Масалан худат масалан ёрдам карда наметавонед. Албатта ки мисол як бародигари падилис як видео дорам, масалан видео масалан ба ҳамон бародарон мисол ҳамин рекомендовать мекунед, масалан рекомендовать пешниҳод мекунед ки масалан ин бародар ҳам хел мисол фикри ақидаву идея дорад. Масалан фикри ақидаву идея, ҳамин идеяро мисол мо бародарро кӯмак карданам дар бораи. Албатта ки барои як шахсан як ман мисол наметавонам мисол пешравӣ карда ва шумое ки мақсад кӯмак мекунед, дастгирӣ мекунед, ва мисол пешравӣ мешавад. Ва ҳамарӯза кӯшиш мекунем дар ки ҷое ки бошам масалан эфиромон бисёртар кунем. Доктор мегуфти миёна куҷода лечение кунем. Бародарҷон ба тандор дар WhatsApp мабнаист. Иншоалло ки ба телефон суҳбат мекунем, мегӯем ки дар ки ҷо тобат карда кунем. Салому алайкум бародар, соҳиби хубӣ, саломатӣ хубе? Бахтиёр Авазов, алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Худо ба шукр. Суҳроб Султонов, салом соҳиби бародар беёред. Худо ба шукр, раҳмат мешавад, раҳмат мешавад. Ва фикрам ки чист стоматолог ва бепул эълон кардем. Так, стоматология ва номи мавзӯъро мемонед. Стоматология ва операсияи бепул эълон кардем. Дӯстони азиз, ҳамарӯза ҳамин картинкаро мемонем. Мисол картинкаро дигартар мекунем. Кӯшиш мекунем ҷолиб боша, масалан барои хидмати мо ва шумо. Масалан ки дигар бародарро ёрдам кунад, кӯмак кунад. Масалан ҳамин сурати мондагӣ мисол ҷалбкунанда бошад. Масалан барои ин бародарҳо шумо инам мисол хуб ва бародарое ки мисол дар WhatsApp ба саволошон ҷавоб мегардонам. Кӯшиш мекунам ки масалан иншоаллоҳ ва раҳмон мақсади асосии ман клиника кушодан аст. Мақсади асосии ман операсия кардан аст. Мақсади асосии ман мисол ҷарроҳӣ кардан аст. Мақсади асосии ман тавоба кардан аст. Мақсади асосии ман мақсад он бародарое ки мақсад Ҳиндустон дигар ҷо беморошон мебарам. Ман кӯшиш мекунам ки ҳамон беморро ман худам дастгирӣ кунам, кӯмак кунам, пешкаши бародарои азиз мисол гардонам. Ва ба монанди ҳамчун Абуалиб Мисро ва дигар олимони мисол дар соҳаи илми тиб мақсад кӯшиш мекунам ки мисол илмона мисол пешкаши дигарон кунем ва дигар миллатҳо мисол бидонанд ки мо мисол ки ҳастем, чӣ ҳастем. Барои ҳамин бародари азиз илтимос кӯмак бикунед, дастгирӣ кунед. Ва фикрам ки шабаша хайри хуш мекунем. Ва рӯзгар манам бениҳоят рӯзгар камтарак аз сабаби одам кам будам. Доктор як чӣ пурсем? Бахтиёр Авазов, алайкум. Бипурс бародарҷон, бипурс.
так. Бахтиёр аввал савол тапте. Беҳтарин саломат бошӣ, саломат бошӣ. ин хеле аст ки бародаро, вақте ки ман агар сухан гӯшам як мисол мотора заводид кунем период любой сухан бигем, ман суханам гуфта рафтам мегирам. Вале вақте ки агар як бор замт кунусем дигар мисол ранги пештара суҳбат кардан наметавонам. Бахтиёр авваз амин додармон дар рӯз як чизе баромадаам. Бародарҷон, Бахтиёр Авазов бинавис дар WhatsApp ё ки сураташ равон кун, ман бинамаш масалан чӣ намуд беморӣ аст, масалан оид вобаста ба намуди бемориш дорушавон менависа равон мекунам. Так, Фирӯз Тоҷикӣ менависад ки доктор ҳар рӯз кам эфир кун, тамошобин бисёр мешавад. Машааллоҳ, беҳтарин. Ин фикри ақидат беҳтарине, бале рост мегӯед. Аз сабаби ки мисол прямой эфир кам мекунам, мисол аз ҳамун сабаб мисол кам меояд. Вале инам бояд шумо фаҳмидан дар ки эфирҳои ман масалан бисёр кор ки дорам, аз ҳамун кор бисёр эфирҳо масалан кам аст. Не ки ин кӯшиш мекунем иншоаллоҳ. Барои ҳамин бояд як он шогирд ягон чиз дошта бошем. Масалан ман пакаози шогирд ягон чиз надорам. Он дар WhatsApp сурат рӯй мекунам. Бародар худованд нигаҳбон боша иншоаллоҳ. Хуб, саломат бошӣ бародарҷон. Вақте ки медонем дар ҳамон прямой эфир медонем нигоҳ мекунем, мара тамошо мекунем иншоаллоҳ. Як бор лайкака зер кунед иншоаллоҳ. Мо барои хатамхоба як фоидаи хуб ба бародарони муҳоҷири тоҷик мерасад. Ва бародароне ки масалан мехоҳед ки мисол ҷарроҳӣ кардан, масалан ҷарроҳии талха кардан, мисол геморрой ва операсияи дигар, грижа масалан ва дианка масалан ва варикосели дигар чизҳо, метавонед ки мисол занг занед, номерои маро занг занед шумо ки ин операсияро ин бобои Ибн Сино кардан метавонед иншоаллоҳ. дар ин ҷамъ суҳбат мекунем, яхе бародар фикр мекунем ки просто так мо мисол каналак шудагем. Не бародаро, хато мекунем. Масалан ман канал барои он аст ки мисол иншоаллоҳ ҳамин операсияҳои хуб ман карда метавонем иншоаллоҳ ба расули Худо. Вале мисол кӯмак кунед, дастгирӣ кунед, масалан мо ба як қуллае бирасем. Халқи тоҷик халқи басаводае, вале мақсад аз яке аз духтурони мақсад аср ин мақсад аз чанд ҳазор духтур масалан якташ аз онҳо ман масалан хеле кӯшиш кардаастам. Агар ёрдамам кунем бародаро, агар мисол кӯмакам кунем, бешубҳа бисёр бародарои хубе ҳастанд ки мақсад мехоҳанд бо ман ҳамкорӣ кунанд, масалан кӯмак кунанд, дастгирӣ кунанд бародароро. Хеле кӯмак мекунем. Ин медисина дар тамоми дунё як савдое, медонед шумо, як коммерсияске. Хеле дастгирӣ кунем, кӯмак кунем бародаро. Шумо ман намедонам бо кадом забон, бо кадом сухан қадем бо шумо суҳбат кунем ки масалан шумо бифаҳмед. Хак ман дигар ранги дигар артистҳо ё ки рақс кардан наметавонам, ё ки байт суруд хондан наметавонам ки масалан бо мисол шуморо кайфият биёрам. Мегӯянд сухани ҳақ ҳама вақт талх аст.
ё ки як хел баъзан ҳолатҳо сухани ман мисол як хел одамо маъқул нест, вале охир мегӯ ку маъқул нест. Ина як чи ба ёдам омад, як кор. Ҳам видеома тамошо кун, якта лайк, дизлайк, якта дизлайк кадом мемонам рафта мегира. Худованд тавфиқи мон киҳад. Хайр, дар ҷангал бешери паланг намешавад, масалан мегӯянд. Мо ҳама вақт кӯшиш мекунем иншоалло ки масалан хизмати бародарони азиз бошем. Ҳама вақт кӯшиш мекунем ки дастгирӣ кунем. 20 минут ҳар мавзӯъ дар хун ҳар рӯз тамошобин бисёр мешавад. Сабабаш дар ҳамин аст, доктор, ки диетер мекунӣ ҳар рӯз як вақти муайян. Албатта баъд бори ҳамарӯза Шодмон Носиров, салом. Ҳамарӯза насиб боша иншоалло соатҳои 9 ё 10 масалан ҳамон мавзӯе ки масалан ман ба забони рӯзӣ ба забони туҷикӣ ман тайёр мекунам, ҳамон мавзӯъро масалан саволҷавоб мекунем бардорон. Масалан медонем мисол оиди беморӣ масалан ё простатита, масалан простатита мисол саволта метавонем масалан саволта ҷавоб мегардонем. Ки мисол ман видеоро ки мондум албатта ки медонем тамошо мекунем, ягон мушкил надорад. Ва ҳамарӯза кӯшиш мекунем билетонро савдо кунем, ба кӯмак кунем, дастгирӣ кунем. Ба худо қасам, каме кӯмак мекунад, дастгирӣ мекунад, вай бурд мекунад. Картам да ҳамин доктор Беҳрӯз ай. Ин картаи хидмаем. Масалан 15 ва бародарои азиз, иншоалло ва раҳмон, иншоалло ман ку дафтаре ки мақсад рӯйхате ки мақсад бародаро ҳастанд, мақсад навистагӣ дорам. Кадми пул пароста напурса, ҳамаша ман мисол чотка дорам. Ин як. Ёмаш ки боши Ҳасан Аҳмадов, боши саломат боши дӯст азиз. Иншоалло ва раҳмон ман дина бегоҳ як кӯдакака як хоҳарчаака масалан ман дидани рафта будам Русия. Масалан ман ҳоли зори ҳамин кӯдакҳоро ман мебинам, ҳоли зори мисол бародаронро ман мебинам. Бисёр ҳолатҳое мешавад ки мисол падару модарашон мисол зид ҳастанд барои видео кардан. Албатта ки ман наметавонам видео кардан, вале мисол ман кӯшиш мекунам ҳамаро дастгирӣ кунам, кӯмак кунам. ҳаминам як хайри ҷория мешавад бародари азиз. Вақте то он даме ки масалан ман кӯмак мекунам, дастгирӣ мекунам, албатта ки як хайри ҷория мешавад бародарам. Короче ман ҳарфҳои шуморо итминон дорам, шуморо рефик канал як се сол пеш. Бале Шодмон кармебад. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Шодмон Боимуродович Н. Пасадро парвад. Перевод аз Шодмон Боимуродович Н. Дар ҳамҷа навистагӣ буд. Саломат бошӣ. Боши бародарҷон. Шодмон Боимуродович иншоалло ки инама номнависат мекунем иншоалло. Фикр накунед ки масалан
иншалло ки мисол ин шуморо мисол мо ҳар як ҳамеша номнавис мекунем барое ки мисол ҳам дар дунё ҳам дар рӯзи қиёмат ин сумои шумо мисол мепартоем. ин ҳамаш саволи ҷавоб дорад. ва баъзе бародарон агар фикр кунед масалан ин ё он ман шикронаи худо созай масалан шароитон нав созай шикронаи худо мекунам. ман шикрона назар мекунам ки масалан бад нест. масалан агар 1 сумам кор кунам мекунам ки шикрона мекунам, агар 2 сумам дошам шуд шикрона мекунам. шикрона бар худои пок карда накунам. ина бародари азиз шодмон бо имроти бародар мисол навистааст ки масалан ҳоли наомадагӣ макан саломат бошӣ бародарҷон. иншалло ки ин суми партагида масалан менависем ва билетҳоро майда-майда фурӯхтан мегирем иншалло. ва агар ҳар боре ки масалан мо видео мисол дар видео гуфта бигзарем мисол билетҳоро савдо кунем иншалло ки аҷоибот мешавад ва подписчиконам зиёд мешавад ва бисёр бародарои мо шумо намедонанд албатта масалан канал мисол дар канал чӣ гапҳоро хабар рафтааст. вале ин дафъа иншалло ки период ва кӯшиш мекунам ва дигар бародаро қатъи суҳбат мекунем бигзор агар дафъа ки чизе ки бигӯям пулам ки масалан метавонем реклама мекунем ки масалан ҳамин кори мо пеш равад. дӯстони азиз ин рӯзро бо шумо шаббахайр мехонем. ва фикрам ки соатам уҷи аллакай ба 11 рафта истодааст. масалан камтарак ба фикрам шуморо монда шудаги ҳастем, манам монда шуда. чиҳол доред доктор? Саломат бош. саломати хубае. ҳасан аҳмадов алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. худо бахшига раҳмат. ҳасан қанта бизанад миллион бор зангат бизанам телефони мара намебардорӣ. короче саломатит хубае бачаҷон? чӣ хела бача? бародар дар бораи билет мегуфтем ва чанд рубл аст билет? бародари азиз билет масалан худат вақте билет мехарӣ билет 2000 дона. ҳамин билетҳо ки мо мисол тамом шаванд стоп мекунем. одамое ки мақсад мисол худат билет мехарӣ дар WhatsApp роӣ мекунӣ мақсад чек шаровон мекунӣ 2000 рублай мисол худат ба хата метавонӣ харида ба дигарам метавонӣ харида. масалан стоматологият як рӯз бепул мешавад ва операсият бепул мешавад. масалан бепул мешавад. сол пулта бо баъди 1-2 сол бо баргардонда мешавад. масалан пулито бар мегарда. мо барат мегардонем барое ки мо уҷа аллакай ҳамин пуле ки мисол ёрдам мекунем мо уҷа аллакай ҷои худмон мисол оператсионера масалан қатъи стоматология мекушем ки ҳамаи аппаратурмо мехарем уҷа аллакай ҳамин чизо бо обратно кор мекунам. мисол пулшона баровардан мегирад аз ҳамон чиз мо мисол чизои шуморо мисол пулои шуморо баргардондан метавонем. ин як ҷоймаш ин ки масалан шумо тавобатото бепул мешавад. мақсад миёй пеши лично пеши худо мебиёй тавобатот бепулай мисол пул мул наметавонӣ. ман ин чизо ба шумо мисол ваъда метавонам ки масалан пул мул наметавонӣ шумо. барои ҳамин кӯшиш кунед беҳтарин корай беҳтарин шансай. ба худо қасамай ин шанс дар ягон ҷо нест. ира ман кӯшиш мекунам ки ягон ҳамин ютуба бикафонем. масалан ҳамин ютуба бикафонем ки масалан ҳамин ютуб дам бигирад ки масалан хеле ширвачиҳои тоҷикам албатта метонистиянд. ин фарқ надорад ба ӯзбекорам дахл дорад мақсад ба тоҷикорам дахл дорад ба каме ки мисол билета мехарад фақат 2000 дона билет. ман медонам ки барои 2000 дона билет зуру меоям масалан қине масалан хидмат расондани ҳар хел бародарон мисол
албатта дандона вақте мемонем, мисол дандона мемонем, масалан мисол брекер меган инвай чизоро мемонем. Ман иншолло кӯшиш мекунам ки ҳамин корҳои ман мисол период равам бардорам. Чӯпон бача ка дандон намемонем, албатта ки дандон намемонем. Ва ҳамин ҳафтаи гузашта бисёр бародаро оиди дандонканӣ, оиди дандон тоза кардан бисёртар мисол занг задан, аз сабаби ки мисол аппаратҳое ки набуданд, мисол ман ростига бисёрашон пеши дигар кас равон кардем. Барои ин бародарон азиз, бародарон широи нар медонем, якбораи лайкҳоро зер мекунем ва 2000 одам 2000 билет 2000 рубл харидорӣ мекунӣ. Иншолло ва раҳмонш поёни шаби су сафеда. Ҳеҷ маҳал мисол ман медонам ки бисёр бародарон мисол дар ҳамин шояд баъзан бародарон фикр кунанд ки масалан мо талбинистем. Не, мо на талбинистем. Шахсан ман духтурам дигар ҷо агар коргарои худ ё ҳамкори худ хизмати худро хуб мерасонам. Ва рӯзи мисол як 10 рӯз пеш як гапашкаро мо операсия кардем, талхаш операсия кардем, гуфтем бо рӯи лапароскопия. Барои операсия кардан 50000 рубл ристим мисол пардохт кард. Яъне шумо пас фикр кунед ки масалан ҳамин мисол ба шумо мисол ягон ҳамин хеле кори шумода мефуранд ки масалан билет пули зиёд гирифтед. Не, масалан бисёр бародарои мо шумо мисол шароит надоранд. Аммо медонам ки мисол конкурсбозӣ мекунем ва фикр мекунем ки масалан як мошина бибирем дуруст. Ҳама мисол вигиде хиса мекунад ки масалан як билет ё ки ягон як коре кунад ки масалан пули кор кунад, масалан хиза барад хона. Вале на ҳамада мисол визиёт гуфти гап берсон. На ҳамада визиёт. Ин коре ки ман гуфтастам, ин кор баргарданда масалан ҳамчун як саҳм рехта мегузоред ин кор. Пулат бармегардад. Агар бигӯй ки мисол пулта бармегардад бармегардад. Шодмон Носиров чӣ хел билетае? И додари мо масалан нафаҳмидае. Додар Шодмон Носиров нигоҳ кун. Билет ҳамин хеле масалан 10000 доллар билет, 10000 рубл мисол харидорӣ мекунӣ. Мисол вақте ки харидорӣ кардӣ, стоматология ва табобатот операсият бепул мешавад. Дар ҳамин пуле ки шумо мепардозед, мисол аппаратҳоро мисол мо нав харида наметавонем. Дар инҷо мисол чизои беу мехарем. Ҳамин аппаратҳо чизо мақсад рафта ба шумо мисол табобатотро бепул мекунанд. Масалан стоматология ва дандонсозӣ, дандон тоза кардан, ин чизоро ба ҷои шумо бепул мекунанд. Ҳамон одамои харидагӣ. Барои қайд бародарои азиз, бидунед кӯмак кунед, дастгирӣ кунед ва видеоро мо бисёр тез пешкашиш карда истодем. Ҳасан менависад ки ҳине ки ту занг мезанӣ, ман намебинам. Иншолло пага занг мезанӣ. Иншолло саломат бошед дӯсти азиз, саломат бошед. Надорам ҳеҷ хабар надорам. Саломат бошед Шодмон. Ина Шодмон бародар, ман фаҳмондам. Бачаҳо ҳамин кас беҳтарин духтурае. Ҳамин доктор дастгирӣ кунед, ҳама каса бачаҳо беҳтарин доктор иншалло. Саломат бошед. Инами Ҳасан бародармон дар худе ки Казан буд, мо мисол хестем Казан рафтем. Инам беҳтарин дӯстае. Масалан Задор рафтем, масалан бачаша дастша хатна кардем, дастша авлод кардем ва шаҳри Татарстон тамошо кардем. омадем беҳтаринае. Мисол занг мезанед, мерем масъала. Инам бинед бародари азиз ки масалан вақте ки ман мисол як ҷо раҳкӣ мекунам, допустим вақте ки мисол як ҷо хатна кардан ивай мисол пул мақсад ин гап дар сари пул меравад. Ва ҳоло ки мисол худат харидорӣ карда бошӣ, албатта мебиёӣ мисол шуро ёрдам мекунем, як рӯз ду рӯз меистӣ, мисол бачата хатна мекунӣ мезанӣ, меирад. Ягон мушкилӣ надорад. Ва дастгирӣ кунед, кӯмак кунед. Иншолло ки беҳтарин кор.
Короче, плюс равно 115, 398, 32, 68, карта, Сбербанк, WhatsApp, Manon, Берус, Маджумович. برادر عزیز کارتر Сбербанк WhatsApp Manon Берус Маджумович من نوشتم رو کردم. Так. пагон насиб боша иншоалло бардорази манам медон дар куҷое бошам набошам саволҷавоб дар бораи бемории варикози расширини меравад. Марҳамат саволҳои худро тайёр кунед. барои кор иншоалло ай дастам омадагиро дастгирӣ мекунем. Бале, саломат бошед, кароматло, қурбонон салом бехушёр зинда бошед, даст так иншоалло нашидиста кароматло ки бошад бояд ки ман иншоалло нашидиста фаромӯш кардам. Кароматло ку як бор дар WhatsApp бинавис. рӯзка бисёр бародарон аз сабаби бисёр буданашон ман фоҷиа фаромӯш карда гастам. хай бародарон неужели ки ҳамин мисол ҳамин мара дастгирӣ карда натонем? Неужели ман бахтиқазам ангушти ҳайрат мегардам ки масалан шумо ман худам мутахассис биромадам эълон кардам бародаро билӣ кӯмак кунед дастгирӣ кунед бовар ки бишуед. Хай ҳеҷ гап не. иншоалло ки поёни шаби сафеда кӯмак мешавад. иншоалло ҳамашон мешавад. Так. чилик тадухту инами бародар ана мине бародаре ки ёд видео ки охирон бор чилика духта гирифтам видео овиди мисол инам чиликаи бародарам масалан ман чиликша духта гирифтам. инам бо бародар нависаст. Саломат бошед дӯсти азиз. Қурбонони некрӯз менависад. Салому алайкум. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Достон менависад ки ассалому алайкум. Дандони пеш аз тарафи боло дар байни сурохи шикоф шуда пломба зада мешавад? Албатта ки зада мешавад. Чӣ баъд мешавад? вақте ки пломба мезанӣ, пломба фарқ дорад. масалан баъзан пломбаҳое ҳастанд ки зуд шикананд. дар ҳолати масалан ягон чизи сахт шикаста мешавад. ва баъзан пломбаҳое ҳаст ки масалан дандон мешиканад, пломба не. И аз худи мутахассис ҳам боз зависӣ дорад. масалан мутахассисе бошад ки мутахассис бисёр кор карда бошад дар ин соҳа. Так. бародаро азиз бидроем кӯмак кунем, дастгирӣ кунем ва видеоро пеш пештар мебарем.
Так. Дӯстони азиз, короче, медуроем видеоро поделиться мекунем иншоаллоҳ. Так. Ҳар боре ки дар ҳамин медароем масалан дар прямой эфир иншоаллоҳ ки ҳам лайк бизор баъд биробира хуб мешавад. Масалан ба филм ки бародаро ҳеҷ кас нест. Ялакай мардум нест шуданд. хай худованд ҳама вақт тавсияту хонобод бошед. Аморо майда иншоаллоҳ ки камтар кору бори худмона дидан мегирем иншоаллоҳ. рости бози мавзӯъ дар бораи чӣ буд? Дар бораи импотенсия. Масалан импотенсия бисёр мавзӯи ҷолиб, бисёр мавзӯи хуб. Дар ҳамон бора масалан ман аз забони ба забони тоҷикӣ перевод карда истам, масалан наистам. Ва иншоаллоҳ ки рӯзои наздик видеои импотенсия, одамоне ки масалан импотенсия сус мешаванд, масалан ҳамхонагӣ кашидан ба оилаи худ видеоро нишон мебарад, масалан медурои тамошо мекунед ва саволҷавоб мешавад. Деки паго иншоаллоҳ мавзӯи саволҷавоб дар бораи варикози рахшидани мешавад. Қурбону некрос. Хуб, бародарои азиз, агар саволтон боша марҳамат бинависед ки камтар монда шудем. Рост гап, одамоне ки нав медароен бидроен масалан лайкотонро гузоред. Баъд сабаби лайк гузоштани шумо ина мисол як дастгирӣ мешавад. Масалан шумо маро мисол дастгирӣ мекунед, ин беҳтарин кори хуб аст. Ва сабаби масалан тамошо кардан ин боис мешавад ки ман мисол дигар видеоро гузоштао рафтан мегирам, видеои нав ба ман гузошта рафтан мегирам. Масалан вориди бемории худ масалан мехоҳед ки масалан чӣ номуд беморӣ аст, масалан ёки гепат, ёки вис, сифлис, ёки дигар бемории умуман бемориҳо бисёр ҳастанд. Масалан медуроем мавзӯътан меояд канали ман ехӯрда сразу гӯш мекунед ман чӣ гуфтаистам. Мисол ҳар якад боша слайд хатм мемонад, тамошо мекунед, гӯш мекунед, мисол сухан дар бораи чӣ рафта шудааст. Бале, операция, классизм. Бахаев. Салом алейкум бародарҷон. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарҷон. 915 398 68. Москвада, не O'zbekistonda, Moskvada operatsiya qilasizmi? Tak. Sberbank WhatsApp. Umid Berus narxi bilet 2000
دونا بلیت бардор азиз, масал ида бардорони узбек ва бардорони масал ман кадом бардорӣ боша набошад, масалан метавонам харидорӣ кунам. инҷа номери телефона масалан навистам Сбербанк бо номери берун баҳодириш, ватсап ҳам ҳастем. нархи 12000 барои оператсия тобатҳои бепул. ҷалакай кӯшиш мекунем видеоро тез кардам рафтан гирем, савдо мекунем иншоалло чезами. честно, через канал мо иншоалло ки бовар дорам, асал бо ҳам подписчикои худам иншоалло билетро савдо мекунем ва дастгири шуморо иншоалло мекунем. Так. Бале, операция варикоцели классная, да. Да, брат, мы сделаем операцию варикоцели, да, это без вопросов, конечно. Мы сделаем это. бародари азиз, ҳамеша тансиати хонобод бошед. ҷалакай мафикр ки дар хати алоқарам як кас аст. иншоалло ки мо хайру хуш мекунем. хуб, тансиати хонобод бошед.